қатори даҳо микроавтобус аз маркази Хуҷанд муаллимону табибон ва кормандони фарҳангро ба пахтачинӣ ба ноҳияи Зафаробод мебарад. 10 рӯз он ҷо хоҳанд монд. ҷой хоб ва либосҳои корӣ гирифтанд. 10 روزه میرم خدا خواهد زنده میبینم وای سالم رفته گفتم بابا اوقاتشون نه پول نکن 10 روز به میبینم اوقاتی وای های نقص کنید تا ماها از شما التماس ما همون هوای نقص به چنده سیاه سلامت میبینم. چند سال هست شما؟ من 67 دارم. میتونین که پخشیده؟ تا 70 کیلو 80 کیلو سلام علیکم. معاون دیرکتور. در کدام مکتب؟ بالا یاقا. چند روزه میروید؟ 15 روزه. به کدام ناحیه؟ Zafarobod. سلامت باشید. چون که امسال گفتن معلمان نمیرود گفته بودن لیکن اختیاری رفتی ایستاده تو یا بعدا؟ ظاهراً рафтан ба пахтачинӣ ба таври ихтиёрӣ маҷбурӣ сурат мегирад. Даҳаи сеюм аст ҳар мактабу донишгоҳ ва кӯдакистону беморхона дар шимоли кишвар чанд нафар корманди худро барои 10 рӯз ба пахтачинӣ мефиристад. дар як ҳафтаи ахир ба Радиои Озодӣ чандин шикоятҳо ҳам расид, ки мактабҳо дар шаҳри Кунибодом хонандагону омӯзгоронро маҷбурӣ ба чиниши пахта ҷалб карданд. аммо Бурҳониддин Ҷаборӣ, мудири маорифи ин ноҳия, дар суҳбат ба Радиои Озодӣ пахтачинии хонандагонро рад накард, вале гуфт онҳо баъди соати дарсӣ мераванд ва барои худ пул кор мекунанд. хоҷагиҳои деҳқонӣ барои пахтачинҳо бар сари ҳар кило пахта аз 30 то 50 дирам пардохт мекунанд. имсол дар Тоҷикистон бояд тақрибан 400 000 тонна пахта ҷамъ оварда шавад. ҳафтаи гузашта ҳам ҳукумати вилояти Хатлон хабар дод, ки ба маъракаи 60 рӯзи меҳнати зарбдор дар пахтазор раисони шаҳру ноҳияҳо ҳам ҷалб шуданд. аз ҷумла як акси Идигул Қосимзода, раиси кумитаи корбозанон ва оила дар дохили пахтазори ноҳияи Кушониён дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашр шуд. истифодаи меҳнати идораву корхонаҳои шаҳр дар мавсими пахтачинӣ дар Тоҷикистон як анъанаест, ки аз даврони шӯравӣ ба мерос мондааст. дар он замон дар мавсими пахтачинӣ қариб тамоми корхонаҳои саноатӣ, донишгоҳҳо, омӯзишгоҳҳо ва идораҳои давлатӣ маҷбур буданд худро дар ин шабу рӯз ба кӯмаки деҳқонон бирасонанд.